барои чӣ махсус эфир кардам? бовар одамизод аз дарун пур шуда кафидан ҳам наздик мешудааст. мана дар тоҷикистон соат 20 кам 12 шаб аст. ман ҳоло ҳам мана дар рӯстам бо проблемаҳои برخی از اون انسان‌هایی که برای ما باور کرده و توی‌هایشان را سپاریده بودند از پی سرسانی‌های توی همونها هستم. چی سرسانی‌ها دارد این کارهای ما؟ باور کنید شکر خدا وقتی که باور کرده و توی‌های خود را می‌سپارند، وقتی که اگر بند باشیم یگان شخص دیگر رو توصیه میدیم، بعضی شاگردای موفقی که داریم روی میکنیم، بعداً انمون همون جوابگری‌ها به دوش ما بار میشود و خلاص. در یک توی закаси ман ҳам нест, закаси тамоман одам аст, батареяш тамом шудааст. илтимос, илтиҷо акор расонед ки ман шарманда нашавам. сур кун, рав тоета парто, раву батарея буру расон. дар инҷа дар ҷои худат як одамамон гашта мана унҷа рафтем, расидем. якта мошини яке аз наворбардорои муваффақи водии Зарафшон муҳтарам, биёед номаша нагирем акнун, завадид намешад. дар ҷои вай сурсур кун, аз фалон ҷои дигар одам бар унҷамон. анаку мана тӯе ҷанбаст кардем, анаку ҳамаве бар да соҳибош, да падару модараш расон бурда. мақсади гапҳои ман чӣ аст? баъзан вақт дарду алам мекунад феълу хуй, характерҳои инсонҳое ки худашона ба лафзи мо гӯем ба муттаҳамӣ мезананд. ин чиза ҳама ба худ накашед. ман танҳо дар бораи он одамҳое гап зада истодам ки тӯйҳояшон 1 сол шудагӣ аст, 2 сол шудагӣ аст, ҳатто 3 сол шудагӣ аст. ту тӯи фарзанди хатнатӯяша мо карда истодаем, аллакай ҷашн гирифта истодаем. тӯи арӯсии домодии худаша ҳоле аз дастамо нагирифтааст, пулаша наметиҳад. гап дар сари пул нест. гап дар сари он аст ки бо дар болои ин дуғ задаву аз осмон омадаву вақте ки диски дарди сарата гир мегӯед, аз хони ма ҳамин ғундор мегӯед, намегирад. ман аввалан сар фуруд меовардам назди тамоми он мардуме ки барои мо бовар кардаву тӯйҳои худаша месоҳад. шукри парвардигор, мана ҳозир ман дар соати 12 шаб яке аз шогирдои муваффақи худам аз Суҳрон Қаюмов аз деҳаи Сор аз хизмати мардуми деҳаи Ёрӣ гирифтаву ба хона бурда истодам. пагоҳ бо тӯй доранд. ҳар касе ки тӯй дорад, маърака дорад, занг занед, мо дар хизмат ҳастем. аммо баъзан ба беҳурмат карданҳои муштариҳое ҳаст ки моро ҳеҷ кас ҳисоб намекунанд. як инсони ночиз мешуморанд, касби моро ҳурмат намекунанд, эҳтиром намекунанд, дағалона рафтор мекунанд, паст мезананд, фикр мекунанд ки ҳамин як пули ҳаққи хизмата ки доданд ба чӣ кор хоҳанд карданашон дар кор аст, чизе хоҳанд гуфтанашон дар кор аст. ман баъзан дар як тӯйро мисол мебиёрам. вақто ки як тӯй навор гирифтем, ин гап тақрибан 5-6 сол шудагӣ буд. дар масъалаи музди меҳнаташ ҷони моро дар даҳан оварда дода буданд. ояти тавба хондаву гӯшҳои худро кашида будем ки дигар ҳамун хонадон қадам намезанем. вақте ки дуюм маротиба муроҷиат карданд, бахшиш ҳамон инсоное ки нависта истодаетон бахшиш мехоҳам, зеро ки дар сари рӯл ҳастам, ман асосан ба шумо диққат надода истодам, фақат суҳбат мехоҳам кардан. барои чӣ махсус эфир кардам? зеро ки дар соати 12 шаб ман дар кашонкашони одам, дар буд карданҳои проблемаҳои тӯйҳои мардум будам ва ман мехостам ки навор кунам. ин танҳо ин шаб нест. ман 3 шаб аст ки хоб накардам. ман ҳамин юруш саҳари бо соати 5 хестан дар кор, бозам аз паи кору бор шудан дар кор, пагоҳ якшанбе аст. умуман анамун оилае ки чандин сол пеш музди меҳнаташа ҳамин ғич кара ба зӯр кашида гирифта будем, боз аз ҳаваи ҳама 100-200 сомон мондагӣ буд. бозам дар тӯи фарзанди хурдиашон даъват карданду мо шарт гузоштем ки ҳамун ҳолат ман рафта навор мегирам ки кора сар накарда тамоми музди меҳната метии пешакӣ саркар хуб гуфтаву як илоҷ карда ҷиғ задаву боз рафтему, боз ҳамун пушаймониву, боз даводаву, боз сурсуру, боз ҳамун азобу ҷазоб, бозам ҳамун тӯяшон 6 маҳ 7 маҳ шудагӣ аст дар хона хор рафтааст, намегиранд. анакун ин тӯйҳо медонед аз кадом ҷиҳат дарди сар аст, аз кадом ҷиҳат ҳазорборҳо мефаҳмонед ки ман барои музди меҳнат ба ту занг назада истодаам. барои ман музди меҳнати ту ҳозира зарур нест.
ман мехоҳам ки тӯйҳои туро аз компютерам кӯр кунам. 6 маҳ шуд, 7 маҳ шуд, 1 сол шуд. кӯр кардан мехоҳам, халос хӯрдан мехоҳам. боз як тӯи бандаи мӯмини дигаре ки дунё ба умед тӯй мекунаду даъват мекунад моро дар компютер ҷой додан мехоҳам. ман мехоҳам ки дискои туя субҳ орам ту бини ягон каму камбудеш бошад, агар ягон каму костеш бошад, шояд ки дискои ту холӣ барояд, шояд ки брак барояд. ҳамунҳоям ман ту бин, ман ислоҳ кунам, тиям баъдан кӯр кунам. ҳамина нафаҳмидаю имрӯз паго фардо карда мегардаду баъдан вақте ки ман кӯр кардаву дискоша метиям ба дар болои ман як ба гуфти тоҷикои худамо шери нар мешавад. ба ҳамунҳо алам карда истодааст. барои ҳамин гуна инсонҳо ман овози гулема гирифта истодаам. баъдан ҳолатҳое мешавад ки ман пеш аз закаса гирифтан дар ҳар як тӯйдор қариб нимсоатӣ гап мезанам, мефаҳмонам: азизи дил, ин кори мо як кори рисковане аст, мо дар деҳотҷой кор мекунем. ман шарт мезанам, гарав мезанам, устувор меистам барои ҳамин суханам ки наворбардоре ки дар шаҳр кор мекунад омада дар деҳот кор кардан наметавонад. наворбардоре ки ҳамчун мо дар деҳот кор карда мегардад, талаботи муштариёни шаҳриро қонеъ кардан наметавонем. ман ина бо сари баланд мегӯям. барои чӣ, кадом ҷиҳат? дар шаҳр як мана тасаввур кардем, ман дар ревади болои аз закас мегирам, як маҳ пеш ҳамин рӯз барф гулдурра зада ки мезанад, рӯзи закас, раҳо яху яхбандӣ, шояд ки мошини ман ра гашта наметавонад, шояд ки ман таксии мувофиқ ёфтан наметавонам, шояд ки мерам дар ними раҳ балондам мекафад, шояд ки ин гуна шоядкиҳо ҳамихел бисёре ҳаст ки то бас гуфтана дея, то бас гуфтана. боз ман ҳозир ин навиштаҷотҳои шумои нахонда истодам. боз нашавад ки ба дили касе, ба асаби касе расида истода бошам. танҳо як атчотчаи хурдака ки аз касбу кори худам ки дар деҳоҷо ҳунари ҳар хел одам нест наворбардорӣ кардан. шароити деҳоҷо мусоид нест барои ҳар гуна инсон наворбардорӣ карданаш. дар шаҳр як такси вайрон шуд, 0110 мезанед, ми занг мезанед, ми 3 ми 3 ми 3 ми, ман намедонам ҳар гуна ширкатҳои таксиҳое ҳастанд ки дар хизмати мардум ҳастанд. занг мезанед, ғуб таги даратон мебинед, мешинед гурраз рафт тӯи мардум аст, навор гирифт. дар деҳоҷои хел нест. агар балондатон кафад, 1 соат дар тӯи як кас дер мемонед. манам он кадом ҳафта буд ки шудаги боло буромдам, балондам кафид ҳафти гузашта ҳамин айнан худи ман ҳамин сӯҳроба ман шуда ки боло буровардам, дер монда истода будам. ин тӯе ки якум тӯи доштагиашон дер тамом шуд, дуюм тӯяшон ҷиррас телефон кардусен, бед номашонам нагирам тӯйдора. як илоҷ карда то ба ними шаб бурда расондам. хай ҳурмат кардан, нон додан, чой кардан, дер шуд. ман дери нишеб шудам, бояд бозам дигар деҳот ман наворгирӣ мерафтам. якта запаска доштам, запаскаҳои борик балондам кафид, алиш кардам, то поён фуромадам ки дуюмаш кафид, телефон кардам, дигар одам запаска бурд, запаска задам. ин чиз шояд ба сергапию, бемаънигию, ба ҳар чизе мехоҳед рабт диҳед. аммо ҳолатҳое ҳаст ки шумо шояд ки дар ҳамаи он ҳолатҳо шумо намедонед ки мо ба чӣ корҳо дучор мешавем. ду чашмам ҳозир пӯшида шуда истодааст, мехоҳам хоб кунам, аммо ман мерам бо флешка холӣ мекунам, ман мерам батареяҳома заряд мемонам. ман ин шаб худо ба шукр свет намурд. агар худое накарда дар деҳот саҳар хезад ки свет дар нагири, флешкартаҳо пур, ман куҷо мерам? ва ин сари сахтамо дар кадом девор мезанам? вай тӯйдор барои тӯйдор фарқ надорад. ту бародар ба гардан гирифтӣ, ту бояд ин корро буд кунӣ, тамом, дигар роҳи рафт надорӣ. лавз додӣ, бояд ки он корро буд кунӣ. ба ҳамин хотир ман рӯзҳои наздик як наворчаи хурдакак мекунам, муроҷиатнома барои тӯйдорҳо. ҳама он шарту шароите ки ман пеш аз тӯй дар тамоми тӯйҳо дар тӯйдорҳо мефаҳмонам, ба як наворча ҷойгир мекунам. ин дафъа баъд аз ҳамун вақти ёфта наворӣ кардам. закас гирифтанҳо тавассути телефон гап заданҳо нест. закас гирифтанҳо танҳо ба воситаи ватсап аст. ман видеоролике ки месозам дар ватсап рӯӣ мекунам. одамҳо бигзор муштариён тамошо кунанд. ба шарту шароити мо агар тобовар бошанд, ман метавонам закасашона гирам, равам бо чор дасту пой дар хизмат бошам. яке аз ҳамун шартҳомо ман ҳамин ҷо хотиррасон карда мегузарам. шояд ки ягон каму камбудӣ мекунем. ман бовар кунед, аз ҳисоби ҳамин муштариҳо зиёд буданашон,
тавсия медиҳам ки вақто ки тӯйдорҳо ба ман занг мезананд, не сивед мемурад. Албатта ин сивед мурдан ягон ҷои махфигӣ надорад. Дар деҳоҷо сивед мемурад. Албатта мана соат 10 ки шуд мемурад то ба саҳар нест. ман ношукриам накардам, ягон зиддиятам надорам, ҳеҷ чӣ гуфтанӣ ҳам нестам. Танҳо отчёта чӣ мегӯям тоҷикӣ ба ҳисобот доданӣ ҳастам ки ҳолатҳое мешавад ки саҳарӣ хестед ки хай аварӣ шуд, столба ғалтид, трансформатор сӯхт, борон борид, шамол шуд, умуман дарахт чапа шуд, ҳар ҳолате ки ҳаст хестем ки свет нест. флешкартаҳо холӣ накарда, ман ҳозир дар дастам аз флешкартаҳою чизомо аз навор биромадем, хона рафта истодем. мо умедвор ҳастем ки саҳари соати 4:30 хеста пойда меистем ки свет мебиёд, мо флешкаҳои холӣ мекунем ва ба тӯйҳои дигари навбатӣ қадам мезанем. аммо хестем ки свет нест, куҷо мезанем ин сари сахтамоя? ба ҳамин хотир азизои дил, дар он видеообрашение ки ман барои тӯйдорҳо мекунам, худо хоҳад, ман ҳатман қайд мекунам ки ба он чизҳое ки ба он носомониҳое ки бесару сомониҳое ки ман намехоҳам, аммо парвардигор мехоҳад, шумо ҳам бояд ки қабулкунанда бошед. кор бекаму камбудӣ намешавад. баъзе ҳолатҳое мешавад ки пеш аз тӯй тӯйдорҳо занг мезананд. хай албатта ин табиӣ аст ки мисол хай хоҳиш мекунанд, илтимос мекунанд ки хай худат натонисти ягон инсона, ё мо занг мезанем, чор тараф наворбардор мековем, рақами ҳамашонро худобу шукр медонем, занг мезанем, меёбем, мефирсонем. вақте ки камбудӣ кард мебиён аққуроқи мо мехапанд. не ки мо вақташ пешакӣ фаҳмонда будем. ин эфири ман яке аз сабабҳояш ҳамин аст ки азизои дили ман, шумо дӯстои ман, шумо ҷигарои ман, шумо он инсонҳое ки дар бари ман ҳастеду ман забондарозона гап мезанам, дар тамоми ҷо ҳурмат мекунанд, эҳтиром мекунанд. ҳар як инсоне ки дар тамоми табақаи инсоният қарор дорад, камбағал аст, аробакаш аст, тракторчӣ аст, бой аст, бойбача аст, вазифадор аст, ҳар як инсоне ки ҳурмат мекунед моро, илоҳо агар мо ҳурмат кардан натавонем, ба қадри ҳурматҳои шумо нарасем, парвардигор шуморо ҳурмату эҳтиром кунад. ба ҷавоби суханҳои баъзе инсонҳое ки дар сатҳу зиндагонии баландтару баландтар аз мо қарор доранд, дар сатҳу сифати вазифагие ки аз мо хелоҳо баланд қарор доранду моро инқадар эҳтиром мекунанд, нигоҳ накарда ба як наворбардори оддӣ буданамон, мо ҷавоби онҳоро ягон вақт додан наметавонем, хизмати онҳоро ягон вақт кардан наметавонем, ба ҳурмати ин гуна инсонҳо ягон вақт расидан наметавонем. ман аз шумо дар кулли умум гуфта метавонам танҳо ки илоҳо шуморо худо ҳурмат кунад. аммо моро дуруст фаҳмед, дар деҳоҷой навор гирифтан бениҳоят рискования, ман намедонам ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд, рисковани аст, риск аст. мағз дар даруни ботлоқ аст. бовар кунед ана. дар шаҳр хелоҳо осон аст аз ҷиҳати риск. барои чӣ? агар камера отказ кард, занг мезанед даҳҳо студияҳо, даҳҳо наворбардорҳо, даҳҳову садҳо одамҳои наворбардоре аст ки шумо метавонед ки занг занед, дар сари вақт 10 дақиқа омада дар ҷои шумо навор гирад. аммо дар ҷои деҳо, ҷое ки шахсан худи ман закасҳо мегирам, ин хелоҳо кори як мушкил аст. бовар мекунед шумо? аз соли гузашта як чиз нақл мекунам, акун дарди дил ки омад мегӯед, бо кадом барнома танзим мекунед тӯю маъракаҳоро? танзим гуфта чиро дар назар доред? нафаҳмидам рости гап. як чизе аст ки аз соли гузашта ман мисолатон мебиёрам. дар як тӯй шарт ман ба ҳамин сабабҳо ман худам ваъда намедиҳам дар ягон тӯй рафтанро, зеро ки шояд ягон бузкашӣ мебарояд, шояд ягон закасҳои аз ноҳия берун мебарояд, шояд ягон закасҳои аз ҷумҳурӣ берун мебарояд. шукри парвардигор, дар номад мурам худо, аз ноҳия берун закасҳо шуда истодааст барои ман, аз ҷумҳурӣ берун. мана Россия рафтем, ба наздики Ургут закас дорем. мақсади гапҳоям лоф нест, худованд аз лоф нигаҳ дорад. аммо бозам мегӯям ки ҳисобот дода истодам. вақте ки як закаса ваъда метиҳам, ман ҳатман худам меравам гуфта, вақте ки аз дигар ҷо барои ман закас мешавад, ҷумидан намешавад. бад ба ҳамин хотир ман ба ягон инсон ҳозирҳо ваъда намедиҳам ки худам шахсан ба тӯи шумо меравам.
аз як ҳодисаи порсола нақл хоҳам кард, ки вақте ки ман ваъда кардам ки дар тӯи шумо ҳатман худам хизмат хоҳам кард, ман дар ҳақиқат рафтам онҷо, хизмат карда истода будам. Як бародари азиз занг зад аз Артуч ки ако ман фотоаппаратам отказ кард, илтимос барои ман дасти худатон расонед ки ман тамоман бедасту по шудам, ҳамин мана дастгирӣ кунед, мақсад мана дар нимроҳ намонед. ман ки ваъда дода будам, дигар илоҷ ки надоштам, маҷбур шудам. Так и блогер тоҷике намефаҳмаду, хай нафаҳмидам чизе гуфта истодед. як шогирда занг задам, омад дар ҷои ман истод. аз дар баромада истода будам ки соҳиби ту куҷо мерӣ? гуфтам берун мерам, биём. берун баромадам, аз ҳамин дашти қозӣ то ба Артуш як намун мошин ҳай карда рафтам. бовар кунед он вақто мерседес доштам. ҳамин шалдари мошина буроварда ман рафта мардака фотоаппарат дода гашта ҳамин тӯи худам омадам. тӯйдор нафаҳмид маънои гапам чи аст. он қадар тез рондам ки ҳам ба ҷони худам хатар эҷод кардам. хай ҳамун бародара дастгирӣ кардам ба ҳисоби ба таври худам, аммо ба ҷони худам ҷабр кардам. як ба ҳамун тӯйдоре ки ваъда кардам ки аз аввал то ба охири тӯят худам ҳастам, ба ваъдаи худам дода истода натонистам. ду умуман анамихел бесару сомониҳо дар деҳот бисёр аст. аз шумо бародарои азизи қадрдон ва дӯстоне ки маро ҳамчун бародар қабул кардеду ҳурмату эҳтиром мекунед, аз шумо сахт хоҳиш дорам ки дар бари ман истед. шояд ягон тӯйдор моро хато мефаҳмад, шояд ки ягон тӯйдор намедонам тӯяш корношоям мешавад. ман ҳар як тӯйдорро мегӯям ки агар тӯят корношоям мешавад ё ин ки ягон ҳодисае рух метияду, хай аппарат сӯхтанаш мумкин, компютер сӯхтанаш мумкин. гуфтам ки дар деҳот то шаҳр фарқ калон аст. аппарат мешавад ки аз хунукӣ отказ мекунад. яке дигар нозикиҳо нисбат ба деҳат ба шаҳр мушкилияш ҳамин аст ки дар шаҳр меравед боғ чарх мезанед, мебиёед ресторан медароед, чи мегӯям муҳит хай боду ҳаво якгуна аст, гарму хунук нест. фаҳмидед? як бор аз берун даруни ресторан медаред, тамом, дигар ҳамун боду ҳаво мусоид аст. дар деҳот ин хел нест. дар деҳот дар берун як намуд хунук мешавад ки нӯги чиллетон оҳани зангзадагӣ борен тингаз мезанад, кабуд мешавад. бовар кунед успети гармкунӣ намекунед. як дуюмаш меҳмонон мебиёнд дар хонаҳои печкаҳои алобкардагӣ медарон. хоҳедам дар омада навор гирифтан дар кор, нахоҳедам. вақте ки наворгирӣ дар омадед гарм хона ҳамихе ҳавл мегирад пеши камера. конденсат гуфтагӣ муҳтарам ҳаст. конденсат мегирад, аппарат аз кор мебарад, месӯзад, дар ҷои истодагиаш дар намегирад. мефаҳмед шумо? дар шаҳр то ба деҳот ман гарантия метиҳам, камерачи шаҳр биёд як ҳафта дар оқиби ман истад дар ҳамин деҳат ки навор гирад, ман бинам фарқаш нест. мана набинед дар интернет ман гап зада истодам. любояш биёд занг занад, мана рақамои мана ҳама медонад, дар комментария нависад, рақамам метиҳам. ҳамин як ҳафта дар ҳамин чилли зимистон дар оқиби ман гардад, дар қишлоқ ман сиёмка кунад, ман ҳунараше бинам. бозам ногуфта намонад ки мо ҳам талаботи муштариҳои шаҳрро қонеъ кардан наметавонем. мо камерачиҳои қишлоқӣ ҳастем, камерачиҳои шаҳр барои шаҳр аст, қишлоқ наметавонад. ба ҳамин хотир ҳар гуна даҳанкалониҳо карда дар зери комментария ҳам нанависед. бовар кунед даҳанам дар кар сергапӣ шуд, бахшишҳои зиёд, аммо моро дуруст фаҳмед. вақте ки ягон муштарӣ аз деҳот моро ғам метиҳад, вақте ки аз мо сахт талаб мекунад, вақте ки тӯяш корношоям мешаваду қуруқи моя мегирад, дар суд медиҳад, аз мо шикоят мекунад, вай мекунад, дар бари мо бошеду дар зери комментария нависед ки ҳамин ҷавон, ҳамин одами хизматгори халқ гуфта буд, нависта буд ки он одамҳое ки коратона таваккалаша ба худо намекунед, аз мо гарантия талаб мекунед, мо гарантия додан наметавонем. то ба ҳозир мана дар муддати 16 соле ки ман хизмат карда истодам, шудагӣ ҳаст, як бор, ду бор, се бор ҳолатҳое шудагӣ ҳаст ки тӯйҳо корношоям шудагӣ ҳастанд. баъзеашон одамҳои мефаҳмидагӣ буданд, аз сабаби оне ки мо пешакӣ гуфта будем, моро дарк карда буданд. баъзеашон аз мо хафа шуданд ва хафа шаванд, аз худашон хафа шаванд. мо гуфта будем ин чизҳоро. мана бозам дар интернет гуфта истодам ки азизои диле ки
домони худоро неву домони моро меқапидагиҳо моро заказ накунед. ҳастанд инсонҳое ки таваккали кор ба худо умедҷон биё ҳамин кори мои ту ба гардан гир кун, чизе ки шавад мо аз пешонемо мегуфтагиҳо ҳастанд мо мерем хизмати ҳамонҳое мекунем. онҳое ки аз мо гиламанд мешаванд, аз мо домангир мешаванд, бигзор ягон наворбардори дигарро даъват кунед, равад хизматакатона кунад, худо фарзандакотонро хушбахт кунад, мо ҳам хурсанд ҳастем. дар деҳот бовар кунед беҳад мушкил ҳамин асабҳои ман ҳамин қадар харобу харобе шудагиаст аз паси фикру асабиҳои тӯи мардум. бовар кунед худо мегӯем ки ту яката сеҳат саломат супорем, худо мегӯем ки хотирҷамак супорем. то ба супоридан хуни ҷигар мехӯрем, хун мехӯрем. бовар кунед ки ҳамин як компютермо вайрон нашавад. як масъалаи дигаре ки ҳаст, дар шаҳрҳо свет пурра аст, стабилни аст, яггуна аст, 220 волт аст. дар мои хел нест. ҳам аз ҷиҳати антенни интернет аз он мекушем, ҳам свет. ман шикоят накарда истодам. ин суханои мана бурида бо чортараф ҳама ҷоя бад дигар вай кардан зарур нест. ҳисобот аст, ҳисобот назди муштариёни худам, назди дӯстони худам, назди он инсонҳое ки барои мо бовар карда тӯй месупорам. фаҳмидед? паноҳакатон бар худо азизои дил. он инсонҳое ки дар нимашаб моро танҳо нагузоштед, мана 66 нафаре ки бо мо ҳамроҳ будед, 30 нафаре ки барои мо кафкӯбӣ кардед, яъне лайк гузоштед. зинда бошед, саломат бошед. бовар кунед дар бешароити мо кор кардаву тӯйҳои шуморо навор мегирем. ин хизматҳои моро қадр кунед, дуои нек кунед, сарамон баланд бошад. хай умуман барори кора мо эҳтиёду мо тӯйҳои шуморо обод кунем. танҳову танҳо аз дастамон зора кардан. худо гуфтан мебояд ки тӯйҳои шуморо сеҳат саломат супорем. зорӣ дорему зӯрӣ не. азизои дил, ба ҳамин хотир дар муносибат карданҳо дар вақти договор, дар вақти созишнома бастан бо мо якдигар фаҳм бошем, беҳтару беҳтар аст. бисёри тӯйдорҳо дар вақти то заказ кардан хоҳиш мекунанд, баъд аз ки заказ лафз ки додед ҳо ба гардан ки гирифтед, баъд дигаргуна муносибатҳо мекунанд. ба гардан ки гирифтӣ буд кун, ин ту ки кардӣ аз аввал гӯ буд ки наметавонам кардан. ана ин гуна гапҳо барои одам ба ҷигари одам мехалидааст. бовар кунед. ба ҳамин хотир худатон аз аввал пурсида гиред ки чӣ корҳо доред, чиҳоро бояд мо навор гирем. баъд ана дар вақти корӣ аз мо хафа нашавед. азизои дил, кани як бо айб свет гӯяки так як хонда мебарам, кани чиҳо навистед, чиҳо қадр кардед. зарурошо мехонам, баъзеше нахонам, агар аз мо хафа нашавед. салом аз Москва, акаҷон, устоди гиромӣ. саломат бошед муҳаммадҷон. ака гапат надорам, беҳтарин инсон. як ҷаҳон ташаккур. Абдулҳақ Нуров. набудед ако ҳамин рӯз вечер ба вечери кеда назар дошта бошед. ман успед накарда истодам ба ҳамааш. азизои дил, хуб, овози зарафшонӣ кӯр кардем. сафар воҳиду наступайшем. саломат. ногуфта намонад ки солҳои наватон муборак шавад. азизои дил, ассалому алайкум. акои умед, пагоҳ заказ доред ё не? ман бовар кунед ҳама вақт заказ дорам. худо бишукр, пагоҳам дорам, фардоям дорам, кругли ҳафта заказ дорам. одамҳое ки тӯй доретон, пешакӣ гӯетон, як маҳ ду маҳ пеш ман зайнин мешавам. азизои дил, баъзетон хафа шуда истодаетон. шумои акои умед касе пас мезанад. я дашноми вазифи карагед. барои дастгириятон саломат бошед. ҳаракат кунед ки бедашном гап занед. азизи дилам, як ҷаҳон ташаккур. зинда бошед. ҳазор раҳмат. ҳар касе ҳурмат мекунад, худо ҳурмат кунад. хуб ако меҳроб рамонов акои умед, пагоҳ заказ доред ё не? заказ дорам бародари азиз. меҳроб рамонов акои умед, дорам заказ. навои ошно хаста набошед ако. як ҷаҳон ташаккур. беҳрӯз бегматов, гаптон рост ака, 100% барои одами мефаҳмидагӣ. як ҷаҳон ташаккур азизам. ғолибҷон ҷумаев. салому алайкум умедҷон. саломату сарбаланд бошед.
шароит не я одам номашон аниқ не шароит набоша наравд я умед намеравам тӯи шумо закас накунед азизи дилам ман намеравам тӯи шумо фаҳмидед дар бешароитӣ хоҳиш мекунанд рафтамо навор гирифта истодаем фаҳмидед ба ҳамин хотир агар ягон гапатон бошад рақамом ҳама медонад занг занед суҳбат мекунем ман ба саволи ҳама гуна инсон ҷавоб додан тайёр ҳастам фақат бетаъхиру беҳақорат бошад агар таъхиру ҳақорат ҷавоб диҳед худи одамам бемаънӣ мешавад ба ҳамин хотир ин гапе ки шумо гуфта истода шароит набошад наравдия умед хоҳиш мекунам биё мегӯянд ман маҷбурам равам фақат якдигара фаҳмидан дар кор аст улоқ кай мешавад ка улоқ рӯзи якум ваъда кардагӣ боз намедонам қосим коки бобо дар куҷо мондед калхозчиён омадам дидам ки антен ба қувват ам инҷо истодам ки бод антен канда нашавад абдуллаҳ норов шери нар ташаккури зиёд абдуллаҳ норов тигр якҷон ташаккур каром кароматов албатта саломат бошед хуб боз ҳамон одами номаълум свет мемурад нагӯ бо амният набарад гирифта свет ҳаст гӯ да ҷонатон садқа шумои абдулҳақ нуров зинда боши ака саломат бошед улоқоро беҳад хуб навор гирифтаед як ҷаҳон ташаккур ки қадрдонӣ мекунед меҳрон акаи умед зинда боши акаҷон як ҷаҳон ташаккур так ҳарчӣ набошад эҳтиёт шавед анин гапатон гапи дигар бародари азиз анин гапатон қабул эҳтиёт ними ҳаёт аммо аз ночорӣ гуфта истодам ки пага як кас қурқама нагирад дар сари фарзандаком сеҳат саломат бошам мақсад як бесару сомонӣ як тӯи як инсона гуфта ман намехоҳам ки сарама хам кунам намехоҳам ки муттаҳам бошам намехоҳам ки ба дигар гурез карда гардам ба ҳамин хотир ин қадар эълонҳо метиҳам ки одамҳое ки аз худо неву аз мо домангир мешавед агар ягон тӯятон ягон ҳолат шавад ягон ҳодиса шавад ҳамин ба ҷумлаи томаш агар сӯзад гум шавад нобуд шавад аз мо инсоное ки аз мо домангир мешавед беҳтараш мо закас накунед монед хотирҷам зиндагӣ кунем илтимос авария садама мешавад ана раҳмат мана як одами дигар як ҳолати дигаре гуфтанд авария садама гуфта тарҷума кард раҳмат ҳолатое мешавад ки мисол як тӯй мерам мегӯяд садама кардан мо мумкин аст ин ҷойҳо шаҳр нест ин ҷойҳо кӯҳу кӯҳпора аст киштодаги боло ном дорад ревади боло ном дорад вашани боло ном дорад мадм ном дорад кум ном дорад ҳама ҷо роҳҳояш дар зимистон хатарнок аст вақте ки ба гардан гирифтем меравем садама кардан мумкин дар як ҷо ғеҷидан мумкин коре ки дар деҳот ҳаст наворбардории деҳот бовар кунед ман аҳсану офарин мегӯям ҳар инсоне ки дар деҳот ҷойҳо навор мегирад хизмати мардум мекунад дар вақту соати гуфтагиаш расида меравад ман яктеш сави таъзим фурӯ мебёрам абдулҳақ норов зинда боши ака як ҷаҳон ташаккур меҳрон ай урметанем ака видеоҳота мебинем гап надорам ака зинда боши хизмат шид да хизматем як ҷаҳон ташаккур ҳазор раҳмат дигар чӣ метавонам гуфтан ҳазор раҳмат шаҳрагӣ ваҳдат ассалому алайкум хаста набошед ако як ҷаҳон ташаккур меҳрон ва алайкум салом муҳаммадалӣ вайлозода салом ба ҳама бародарон саломат бошед саадулло раҳматов салом ако пага улоқ куҷо бошад пага улоқ нест ба фикрам боз намедонам довуд салом умед видео саҳар калхозчиён бузкашӣ меравед сиёмка кунӣ пагоҳ не ба фикрам рӯзи якум агар хато накунам боз намедонам алишер мирзиёров о шумо куҷонда ошно ман калхозчонанда калхозчиён гӯй сар шарки вақтадако бо кадом барнома танзим мекунед тӯи маъракаро мо бо вегас мо як наворбардори оддӣ ҳастем меҳронмардуми водии зарафшон зинда бошед ассалому алайкум бародаронам як ҷаҳон ташаккур шарки ватан монтаж акаҷон монтажа гуфтаматона парвиз и блогер тоҷикия намефаҳмаду намедонам чия дар назар дошта бошед алишоҳ саҳар калхозчиён мередми улоғака умед пага ба фикрам калхозчиён нест агар бошад мебиём не ки нест танзим настройка мешавад о раҳмат танзим настройка мешавад аммо шумо монтажа дар назар доред монтаж ким кадом як калими дига мешавад меҳрон парвизҷон худта буқа рус накуни устодай чӣ хеле нафаҳмидам ин парвизи ами худо ме чӣ не ин парвизи ин шогирд не бародар рӯҳуллов абдуқаҳҳор о абдуқаҳҳор ака пагоҳ улоқ ҳасми нест ба фикрам меҳрон устоди тағат доимо дар бартем зинда бошед ин кадом меҳрон бошанд
устоди тага доиму дар бартем. Як ҷаҳон ташаккур бародари азиз. Алишоҳ ба пеш омед ако. Як ҷаҳон ташаккур. Алишер Ҷабуров ака кабҳо ҳастанд шикор биёем кӯҳоба. Шумо шикор биёед, ман шикорчиҳои шикор мебурам. бовар кунед ана. Ҳамин дак шахсан барои ҳама мардуми кулли водии Зарафшон мегӯям, нанг кунед, номус кунед, ҳар касе дар кӯҳотон шикор мебурад, буроед шикор кунед, навор гиред, пахши интернет кунед, агар ҳуҷҷат надошта бошад. барое ки шикорам ҷиҳатҳои иҷозатеш ҳаст. ҳам як чизе аст ки аз бобои додоҳомон мондагӣ аст, ҳам як чизе аст ки давлатам агар иҷозат диҳад, иҷозат ҳаст. аммо он шикорчиҳое ки зулм мекунанд ба табиат гузоштан лозим нест. азизои дил, ман бисёр дӯстои шикорчӣ дорам, аммо бозам ба вуҷуди мегӯям ки шикор кардана намонед. якте шахсан худи ман дар деҳаи худамон, дар ҳамин кӯҳҳои худамон агар шикорчие мебинам, ҷӯрем бошадам навор мекунам, ҳаракат мекунам ки дигар ҳамон корро накунад. капкое назанедтон азизои дил. мувозинати табиат вайрон шуда истодааст. даҳанам дар ин масъала бовар кунед акар. муҳсинҷон орипов ба пеш ако умед. як ҷаҳон ташаккур бародари азиз аз дараи аловиддин. зинда бошед дӯстам. шарки ваҳдат гапотон ҳақ ако. ин касбро одами коркардагӣ азобаша мефаҳмад. саломат бошед дӯсти азиз. меҳрон зинда бошед. салимбой ҷумабоев бародар бояд тайёр бошӣ дар ҳама шароит навистен. охир дар кадом шароит тайёр шавем бародари азиз? балондамо кафат пешакӣ надонем, таги мошинамо равем як қишлоқ занад пешакӣ надонем, батарея як одам ғалтад да замин занад пешакӣ надонем, бечораи фотоаппараташ як кор бурод пешакӣ надонем. дар кадомаш тайёр бошем? дар кадомаш? то ба ҳозира умре ки дидам ба саволи тамоми одам ҷавоб дорам. бовар кунед, ин даҳанкалонӣ нест. ин танҳо мақсади гапам ин аст ки бовар кунед, баъзе одам намефаҳмад, баъзе одам намедонад шароити як киси дигара кораша. ман оё ҳамин шаб ягон соат хоб мерам ё не ҳоле? ман баям мефорад ҳамо хоб, аммо шароит ҳаме хел аст. хуб, ба ҳар ҳол ба шумо ҳам ташаккури зиёд. акои Салимбой Ҷумабоев. Сарабек умедҷон ба пеш шумо. як ҷон ташаккур. шоҳсипар бошед. шоҳсипар бародари азиз, ҳамавақт дар баратонем, бара мо ҳастед. як ҷон ташаккур. Салимбой Ҷумабоев. ман тоже наворбардор. зинда бошед. шумо бояд ки мана дуруст фаҳмед бародар. меҳрон акаҷон, ягон теша аҳамият натем лотиф мебромадегир. саломат бошед бародарам. Салимбой Ҷумабоев. шумо ҳама пулдор шудед. чӣ маъне дорад? Салимбой Ҷумабоев, чӣ маъне дорад? шумо ҳама пулдор шудед. илоҳи шумоам пулдор шавед. илоҳи парвардигоре наминед. дуо мекунем шумо ҳам худои меҳрубон пулдор шавед. чӣ гӯям дигар да шумо? барои чӣ мардуми худомо одами пулдора ганда мебинам? бовар кунед, ман як одами камбағал ҳастам. дар асл як одами камбағал ҳастам, аммо пулдорое нағз мебинам. худое ки даҳамоно додааст, дамони шумоям тияд. худое ё ки агар дар назар дошта бошед ки дигар одамое, ман аз шумо бахшиш мепурсам. не ки ҳастанд амихе фикру ақидадорое ки одамои пулдора беҳуда просто так бад мебинанд. хеле шудан дар кор недиё. хеле меҳрон. Салимбой қапхта. аллакай меҳроншоҳ шумо бо ҷавоб додем. ягон наворбардори дуруст дар ноҳияи Панҷакен нестам. чӣ маъни доред? ин гапатонам ростигам нафаҳмидам. ягон наворбардори дуруст дар ноҳияи Панҷакен нестам. агар нест гуфтанӣ бошед, ман дигарое намедонам, аммо манам наворбардори дуруст нестам. дар ҳақиқат рост мегӯед. манам оли бояд ки хеле пеш равам, аммо дар оқиб ҳастам. шукри худо, не ки муштарӣ дорам. так, меҳрон гуфта истодам барои Салимбой Ҷумабоев ки мардак ҳақ гап задестай. дидед? барои шумо ҷавоб дода истодам. тилло. салом алейкум. ва алейкум ассалом. парвиз кӯркардин. тилло. умед бародар ба пеш. як ҷаҳон ташаккур. меҳрон акаи умед букуш ягон вақти дигар будро акаҷон. саломат бошед бародари азиз. довуд. як бузкаши калхозчиёна навор карда партед. худо хоҳад. абдураҳмон маҳмудов. ба ҳама салом. умедҷон зиқ нашавед. муаллими азиз, ин одам абдураҳмон маҳмудов барои мо ҳаққи устодӣ аниқ доранд, зеро ки барои мо дарс додагӣ ҳастанд. мо дар зери дасти ҳамин устод дарс хондагӣ ҳастем. як ҷаҳон ташаккур муаллимиҷон. ман хурсанд ки шумо имрӯз бо мо ҳастед.
усмон холиқов умедҷон саломат бошед. Назар салом салом алайкум ассалом. Али шоҳ пагоҳ улоғ меридим якол колхозчиён пагоҳ улоғ нест фарду ба фикрам. усмон холиқов умедҷон эшон паҳлвона якта реклама кунед пешакӣ раҳмат. Не мошин хавотир шуда гиргирди худум чағз дост. пешакӣ раҳмат. саломат бошед. худо хоҳад иншоаллоҳ. нусратшоҳ шарипов замет каред мошина дед ҳаминҷа истода рефер мекунем гуфтем як чағ зада рафтан ман қурбони анемихе одамҳоям ҳастам а як ҷиҳат хуб мекунанд деҳашон нигоҳ мекунанд бемошини бегона барои чӣ истодааст мегӯянд мана дед безарарак омдан назора кардан рафтан ё шояд шинохтан ё ин ки нашинохта бошандам хай бо мумкин бо як чағ зада биёянд қурбони анемихе инсонҳо ҳастам ки ватана нигоҳ мекунанд ватана назорат мекунанд. умуман офарин ба ҳамун мошине ки омад мо як хабар гирифтам гирдам як тоб хӯрду рафт шояд ки боз биёяд. аҳсану офарин бар падаратон ташаккурҳои зиёд. хуб так салом ако умед қизилҷардан салом саломат бошед шодӣ раҳимов умед ба пеш як ҷон ташаккур мазрат тиҷе умедҷон брат одамизод ҳар хел мешавад аҳамият надеҳ ин корҳои одами корафтодашуда мефаҳмад. ҳазор раҳмат. ман пешагӣ гуфтанам зарур аст ки пага фарду агар ба ҳамин ҳолат биёям забонам пеши мардум давояд дароз бошад ки мана дар интернет гуфтам фаҳмида фаҳмид нафаҳмида кори худаш. акаи умед салом алейкум саломат бошед рӯҳ шӯҳрат ҷавҳаров ассалому алейкум акои умед якҷон ташаккур умедҷон аз номи салом эверести колхозчиёнӣ салом ман дар федератсияи сарбанда хонавод бошед. саломат бошед бародари азиз. мана салони эверест дар деҳаи колхозчиён хизмат мекардааст. ҳатман истифода баред. як ҷаҳон ташаккур. салом умед ба пеш ака улоғ равед аз номи ман барои эшон паҳлавон ҳазор чӣ хай саломат бошед. ассалому алейкум нусратшон салом алейкум абубакр шарипов шери нар чо кади абубакр шариҳов будагед саломат бошед. варзи канда официал салом умед брат аробасозӣ схемаша кай канал мепартоен баҳор ҳози вақт нест саломат бошед. алексей ман ногуфта намонам ки то ба ҳозир дар масъалаи касбу кор шогирд надоштам. ҳамин бегоҳ бо як бародари азизе ки бекор гашта буданд маслиҳат кардем агар падару модарашон иҷозат диҳад агар худашон хоҳиш кунанд ҳатман анамун касбу корҳое ки дар канали панҷаи ҳунар мепартоям худо хоҳад роҳандозӣ мекунем барои хизмати мардум тайёр ҳастем худо хоҳад хизмат мекунем. анакун алексей игоров невзе э қандингни ур умедҷон сизга гап ёқ саломат булинг акаҷон мен сиздан миннатдор ака. гулов муқаддис салом бародар ман мухлиси асб саломат бошед. салом алейкум аз москва деҳаи ёрӣ фарҳоди фурқат саломату сарбаланд бошед. ногуфта намонам ки мо ин шаб дар деҳаи ёрӣ барои хизмати мардум будем. аз кулли мардуми ёрӣ аз хурд то ба калон миннатдор ҳастам ки сахт эҳтиром мекунанд. паҳлавонҳо мебинанд эҳтиром мекунанд хурдҳо мебинанд эҳтиром мекунанд калонҳо ин чиза ба забон овардан мушкил аст. як ҷаҳон ташаккур. умедако саломат бошед. нусрат шоҳҷон соня мана қариб тамом шудагем гапомози худо хоҳад раҳакӣ мекунем бо саня шурубе тағам ман рафтум салом қанзанед салом пагоҳ ёри улоғ ба мефикране пага улоғ неёрӣ. алексей гуру умедҷон бронта камера фурталиёт оласиз бумайдими яхши оладӣ охи шароит ёқ акаҷон бунисина қисам дем ули қоладӣ улиниси қиласам дем були қоладӣ. саня ҳар гапи резем назан бародар инҷа ҷои инай раҳмат ин гап дидед рома бобоев гапи хуб задан ё насиб. ассалому алейкум ваалейкум ассалом. беҳрӯз бегмату саня шарт нест ҳами инҷаи нези ин рафтори ассалому алейкум муродилло салому алейкум омин. як ҷавон ташаккур. то 31 ғӯсар ё ёрӣ ба бузкашӣ гуфтанд ку аз они ёрӣ ҳоли номаълум аз они ғӯсар якум ба фикрам. саня саломат бошед. абдулло ниёзов салом аз бачаҳои ёрӣ умедҷон саломат бошед. ёрӣ ба пеш ханзанетон ёрӣ гап нест бовар кунед ёрӣ ман хурсанд аз мардуми ёрӣ. шаҳбоз тошев салом ваалейкум ассалом. муҳаммад раҷабов салом алейкум брат зинда бошед куҷое бошед дар паноҳи худованди меҳрубон бошед. як ҷон ташаккур мавлон ҷафаров салом акаи умедҷон. як ҷон ташаккур шаҳбоз тошев умедҷон ба пеш
ҳамдам эгамов салом алейкум. Аз номи бачаҳои нек нот бародар хуб ҳастен. Ба наздикӣ кай улоғ мешавад? Улоқи шумо монед як тараф хор равад бародари негнотии ман. Шумо аз кӯҳҳои негнот пурсон шавед. мо кӯҳҳои негнот рафтем, навор гирифтем, деҳаро навор гирифтем. Рӯзҳои наздик дар интернет хоҳем пахш кард. Худо хоҳад. акои умедҷон бисёр инсони хуб ҳастед брат. Як ҷаҳон ташаккур. ҳурмат мекунед, худо ҳурмат кунадатона. мавлон ҷаъфаров. рекламаи эшон паҳлавон интизорем. саломат бошед, интизор шавед. шарики ватан умедҷон шартнома кунед бо соҳиби тӯй ва маъракаҳо барои дар ҳолати нохуб шуморо намонанд. дар ҳақиқат ҳамин шартнома наворӣ мекунам, зеро ки нависам бо серамно рӯзаш ки ман ба телефон гап мезанам де, бовар кунед ҳамихе отчёт метиҳам бо ҳамун гап. ба ҳамин хотир якта видеообрашени навор мекунам, дар ватсапҳо заказ мегирам. ҳамун инам ба наворбардорон маслиҳат дода истодам. ҳамун наворро роӣ мекунам, худаш гӯш карда буд. анава шартнома аст. ҳазор раҳмат. абдулҳамид ортиқов салом. ҳасан ғафуров салом алейкум. панҷакен якҷон ташаккур. абдулҳамид ортиқов бузкаши как. донишвар воҳидов салом. овоза умедҷон як рӯз деҳаи заврон сиёмка кунед. пешакир раҳмат. худо хоҳад. сабоидин шумо хоб задан гиред брат. сабоидин салом алейкум. алейкум. косатарош сити пагоҳ куҷо улоға кунед? пагоҳ ҳаниқ не ё насиб як бародар ба саломи худро расонед. хушнуд номаш малаш. хушнудҷон салом алейкум будааст барои шумо аз номи ё насиб. ассалому алейкум. ҷаҳонгир намозов. умедҷон салом. соли наворотон муборак барои бурбориҳо хонам. якҷон ташаккур. саломатитон назми. якҷон ташаккур. ҷаҳонгир ако салом. алейкум. фирдавс салом. мирон умедҷон салом алейкум. аз навобод обод бошӣ бародар. обод бошӣ. якҷаҳон ташаккур. нусратшон шарипов. умед ако як аспа реклама кардан дар кор. ҳатман мекунем. дар ватсапмон нависед акоҷон. мо реклама танимо де. далер муҳаммадов салом алейкум. аз бачаҳои панҷакенти бостонӣ. панҷакенти бостонӣ мо калон шудем. якҷаҳон ташаккур. абдулло низо якумба ёри улоғ ку умедҷон ҳоли аниқ нест. соли наворотон муборак. якҷаҳон ташаккур. улоғи ёрӣ ба кушкара реклама кунед. кушкара хай малаш. хуб акон негноти нав ва як навор гирта партия насиб. худо хоҳад. ҳамдам егамов нависен. шаҳраки ваҳдат. дар ватсап группа доред ако? дорем бародар. ҷаҳонгир намозов зинда бошед ако. якҷон ташаккур. ҷаҳонгир намозов фароб. аз номи фароб салом. фароб худо хоҳад рӯзои наздик иншоаллоҳи раббилоламин рафта ҷаҳон паҳлавон, мавлон паҳлавон, паҳлавонои фаробро навор хоҳем кард бо розигии худашон. албатта агар розигӣ тиянд. ҷаҳонгир намозов ако. уктам исрофилов. умедҷон салом алейкум. яхши мисли салом шӯрчадан. ва алейкум барсалом акаҷон. ман яхшиман. сиз менимча панҷакенти шӯрчанисини назарда тутяпсиз. ҳазор раҳмат акам. нусратшон партоми видеора ватсапам нависед маслиҳат мекунем. али 2004 косатарош намерем. мерем худо хоҳад. андрей бу қаблайка шапалоқ задам аз номи бачаҳои айнӣ. саломат бошед айнӣ. шарики ваъда хаста набошед. беҳбудӣ барои коротон. умуман азизои дил, паноҳакотон бар худо. шабакотон хуш. хобҳои нав, солҳои наватон муборак бошад. анакун мо мерем худо хоҳад. мана соат қариб 1 шуд, 12:20 шудааст. ҳозир соати 1 мерем. хоба зад 1-2 соат хо мерем. саҳар мехезем пеи хизматҳои шумо. анакун давоми навистагиётон азизои дилам наметавонам хондан. паноҳтон ба худо. ҳар ҳолате ки мо ба душворӣ пешору мезанем, мо ягон тӯйдор аз қурруқи мо мегирад. ман аз шумо хоҳиш мекунам ки дар зери ҳамун комментарияҳо нависед ки ҳамин бародар шумо огоҳ карда буд. агар ҳунараш маъқул нест, заказ накунед. агар таваккали коратонро ба худо намегӯед, заказ накунед. агар намехоҳед, заказ накунед. агар ҳунари ҳурмат кардан надоред, заказ накунед. гуфта буд нависед, шуд сари ман боло мешавад. мо барои хизмат кардан ба ватан ҳама вақт тайёр ҳастем. мардуми водии зарафшон, мардуми тоҷикистони азиз, ба кулли мардуми тоҷику тоҷикзабони дунё саломативу сарбаландӣ мехоҳем. панотон ба худо. панотон ба худо.
ҳамин охирон савол ба ҷавоб диҳам. Ака чӣ ба улоқа ҳамаша якбора намепартоед? Бародари азиз, барои он ки интернет дар ҷои мо хелоҳо суст аст, агар ҳамаша якбора кунам, як ҳафта баям як навори ман намегузарад. фаҳмидед? Ана мехтара гап. Моя маъзарат медоред. Панотон ба худо. Куштам эфира. Шабатон хуш.